ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ҳамватанони гиромӣ. Раҳмати калон ки шумо барномаи Чашмаи умедро гӯш мекунед. Барномаи Чашмаи умед ин ба мақсаде сохта шудагӣ аст ки тамоми фарзанде, тамоми шахсияте ки мехоҳад ки ояндаи худашро бузург кунад, аз як қабата ба қабатаи дигар be шахс худшиносӣ биёяд, болоравӣ биёяд, аз як мақсад ба мақсади дигаран. Ин ба монанди кӯҳсор аст. Вақте ки шумо як кӯҳ ғолибият мекунед, мебурад, бояд аз пеши шумо кӯҳи баландтар мебиёрад. Ин қадамои зиндагӣ зина ба зина ба боло рафтан аст. Барои ҳамон Чашмаи умед барои ҳамаи хел инсонҳо сохта шудагӣ аст. Ин барнома барои ҳамаи хел инсонҳо кор мекунад. Ман ҳамаи комментари шумо хонда фуромадам аз дарсҳои пешангӣ, дарсҳои гузаштагии ин чӣ. Барои ҳамин аввал пеш аз оне ки имрӯз мавзӯи имрӯзамро гап занам, якчанда комментарҳои шумо мехоҳам ки ҷавоб гӯям. Баъд ба сари чӣ мешавем? Мавзӯи нав мешавем. Якум чизе ки ман фаҳмидам аз комментариҳои шумо, бисёртон навистагӣ аст ки камтар пул дорам, $500 дорам, ё $1000 дорам, ё $10,000 дорам, ё 100,000 сум пули русӣ дорам. Ман хел камтар пул ҷамъ кардагӣ ҳастаму, не ки пула чӣ хел коргар карданад, коргар ба таблиғ додана ман надониста истодиам. Чӣ хел кунам гуфта истодед. Ҳамватанони азиз, дарсҳои мана гӯш кардан гиред. Дар дарсҳои оянда ман ҳамаша қадам ба қадам гуфта мегирам, зина ба зина. Чӣ ба мо дарс дорем, чӣ хел бизнеса сар кардан, мо дарсҳо дорем, чӣ хел пула кор фармидан, дарс дорем чӣ хел даромада зиёд кардан. Бисёр чизҳои хуб дорам мавзе. Ман дар муддаи 1 сол ҳар ҳафта ба шумо дарс гуфта истодиам. Барои ҳамон аввал фикронатон ба кор кунед. Ҳозираш ба фақат дар бораи тафаккури худатон аз дигар кардан кор кунед. Хоб ва на пасандоз карда истед, пулатона ҷамъ карда истед. Ягон кас ба нагӯед. Ягон кас бояд надонад ки шумо пул доред. Чӣ ба? Агар ки хешатон пул донад, ё ки акотон пул донад ки шумо пул доред, ё ки ҳамсоятон як кас ва пеши шумо мебиёд як проблемаш қатӣ, шумо маҷбур мешавед ки вай ба тиед ҳамон пула, не ки вақте ки вай шумо ҳамон 100,000 пули рубля, ё ки $1,000, ё ки $5,000 мумкин ки дар 1 сол ё дар 2 сол шумо меҳнат азоб кашида дар мусофирӣ коркардагӣ бошед. Барое ки бо ин пула аз сари нав шумо ҷамъ кунед, 2 соли умратон мегузарад. Барое ки бо аз сари нав ҳамин пула ҷамъ кунед, хеле вақт мегирад. Хотирам бас бо баъзе комментарҳо бам навистагӣ буд ки ман ҳар сол мебиём 2000 то $5,000 пул кор мекунам, 1 сол 1.5 сол гашта мерам хона, 4 моҳ 5 моҳ ба ин пул тамом мешад, бо гашта мебиём. Ҳамин такрор шуда истодааст 5 сол 10 сол боз. Як вақт хотирам баге консултатсия вақте бача омад пешам ба Бишкек ба 13 сол боз ҳамин кора кардааст. Ҳар боре мебиёяд $5,000 мебиёрад, як мошин мехарад аз Бишкек, мерад Ҷалалобод, ҳамон ғазина мегирад, баъд аз 3 моҳ мошина мефурӯшад, Исус расходу тамом мешад, пулаш ки тамом шад, баъд аз 6 моҳ гашта мерад бо ҳамон хел камчатка мегуҷо ба кор мекард. 13 сол боз ҳамин чӣ такрор шуда истодааст, такрор шуд ки ягон дигаргунӣ нест. Барои ҳамон ҳамватанони азиз, пула пасандоз карда ҷамъ карда дошта истед. Вай капитал аст. Ман дута проблема ба вохӯрдам нисбати пул. Якум, аз куҷо пула ёбам? Доимо пул намерасад. Якум проблема ки ман ҳаётам ба вохӯрдам. Дуюм проблема ки камака ки пул дорӣ, чӣ кор кунам ин пулоқати? Вақте ки манам $4,000 доштам, $2,000 доштам дар дастам, $1,000 доштам, намедонистам чӣ кор кунам. Доимо ё ягон сувенир мегирифтам, ё мошин мехаридам, ё гумон мекардам ки хонама ремонт карданам дар кор, ё ки мехостам ки сайёҳӣ баравам. Ҳамин пул нест мешуд. Пул ки нест мешуд, бо аз сар нав сар мекардам. Ин гапам 2000, 2001 ҳами хеле буд. Манам ҳамин мушкил аз сарам гузарондагӣ ҳастам. Барои ҳамин қадар шумо чӣ кор карданатон дар кор? Фаҳмиданатон дар кор. Худованд дар як ҷо замина додагӣ, дар дигар ҷо оба додагӣ. Ману шумо азоб кашида оба бурданамо дар кор замин ба. Ин нигоҳ кунед, ки меҳнат карда ба ҳосил мегирем. То меҳнат накунем, ҳосил гирифта наметавонем. Барои ҳамин қадар ману шумо чӣ кор мекунем ҳозир? Вақте ки пул доред, идея нест, пешниҳод нест, кор нест. ҳамин пулатонро расход кардед, ягон вариант пайдо мешад. Ягон идея пайдо мешад, ё ягон хел пешниҳод пайдо мешад, ё ягон хел возможност пайдо мешад. Возможност ки пайдо шуд, пул нест дастатон, балки ҳамон возможностро шумо истифода кардан тавонед. Барои ҳамақат пула ҳозир пасандоз карда, оромона истед. Просто ҷамъ кардан гиред. Дарсҳои оянда, дар дарсҳои оянда дар муддати сол ман бисёр гапҳо мегӯям. Ҷамъ карда дошта истед. Ман хулоса омадам ки вақте ки шу одам пулаша пасандоз карда дошта меистад, як рӯз не як рӯз вай ба возможности беҳтарин пайдо мешавад. Сабр карда дошта истед. Ҳамин ин гап шӯхӣ нест. Ба фикрам дар 4 китоб навистагӣ аз сабру ба ҷо расид Айюби сабур. Дошта истед.
ҳамон чӣ мебиёд шумо ба ана дигар саволҳо ҳаст ҳамон комментариё ки аз чӣ сар кунам чӣ хел пула корфармом аз чӣ сар карданашам мегум ман полни схемаша метиҳам ҳар як направлени бизнес ба ман кушода нишон метиҳам мана мисол магазин кунам гӯя ки чӣ хел мекунӣ завод кунам гӯя чӣ хел мекунӣ строительство дом созам гӯя чӣ хел мекунӣ аграрный бизнес мана сельское хозяйство бодринг шунам чӣ хел мекунӣ тарбуз шунам чӣ хел мекунӣ теплица шунам чӣ хел ман ҳамаш ба досконально аз дарунаш кушода шумо ба нишон додам мегирам фақат тоқат карда ёд гирифтана ёд гиред хондана ёд гиред ба якти ҳавай шумо ба мешад сабр карда пула ҷамъ карданги ҳозир ягона коре ки ту мекунӣ бародари азизам пула ҷамъ кардан гиред ҳамин даромадуштага дама как пула ҷамъ кардан гиред чӣ ба ягон кас ба бояд шумо нагӯед ки пул доред проблеми халқи мо ҳамине ки якташ фаҳмад ки шумо пул доред ё хештон аст якта бортон сразу як проблемаш қати пеши шумо мебиёд нигоҳ кунед я ман гумон мекунам ки ин беадолатӣ чӣ ба нигоҳ кунед я вай ҳамон хешатон бепарвоӣ карда гашт шумо бошед аз зану фарзанд дур аз хуҷагӣ дур шумо азоб кашида саҳар соати 4 хунукӣ ба меретон кор мекунедтон азоб мекашед баъд пули шумо ҷамъ кардаги азоб кашида ҷамъ кардаги метиҳед ки вай рафта проблемаш ҳал кунад хорошо як бор додед бо дубора маҷбуретед бо се бора маҷбуретед не ки ҳар боре ки шумо вай ба пула дасти ки дигар кас ба додед 3 соли умратон нест шуд а хотир набароред ҳар яктотон хатои ба афтидагӣ ҳастед ба назарам мехел ман як чиза гуфтанӣ вақте ки ман Гонконг будам ман ба як миллиардера вохӯрдам вай 33 сола бача буд миллиардер вай мана вертолети худаш қате бурд остров собственный остров дорад анамин вай азку жемчужина ҷавоҳир анамон ҷавоҳир заводи калон дорад изабред аз вай океанам гирифта натуральный ҷавоҳирот карда истода дарони худи ҳамин Санянба шаҳри Санянба вай ба Хитой ба вай дорад торговый центри калон дорад фақат ҷавоҳирот мефурӯшад як кӯча селеком домош ҳавай сохтага магазинои ҳавай вай маша миллиардер ман пурсидам ки чӣ хел ту миллиардер шудӣ вай гуфт ки ҳамин якта авлоди мо ба падару калони ҳамин бобо калони мо якта принципа ҳамин авлоди мо ба ҷорӣ карда мондагӣ чӣ хел принцип гумага гуфт ки мана мисол шумо ҳозир калон шуда истодед даромад гирифта истодед ҳаме мисол ҳамин дарони хешу табор агар шумо сал пулдор шед ҳамин хешу табор мебиёд проблемаш қатъи шумо ки ман ба ёрдам кун ин проблемам ҳал кунам духтарама шавҳар тиҳам касали вай лечение кунам мана ин писарчама зан тиҳам хондани вай ба компютар ёрдам кун пул тие то есть шумо ҳамин нигоҳ кунед ага дар дарони як авлод агар ки шумо сал пулдортар шавед ҳамин хешу таборо гирд пеши шумо омадан мегирад шумо як кас проблеми 50 оила ҳал кардан наметоед ку соответственно чӣ мешавад шумо оқиб меред дига пешбақ бурмодан наметоед ҳамон хитоӣ чикор кардагӣ бобо калонаш ҳамин хел авлодаш ба ҳамин хел ҷорӣ кардаги як правила ки ҳеҷ ки ҳақ надорад ки дарони агар ки авлод ба як фарзанд камакак тавоношад пешаш барои пул равад ё ки пеши ҳавай рафта гӯй ки мана фалон проблеми мана ҳал кун аввали кораш ба чӣ ба ки ин вақти вая мегирад ин беҳад вақти мегирад вая отвлекан мекунад то кадом муддата ҳамон одам гуфт ки то вақте ки худи ҳамин одаме ки сарватманд шуд ҳамин одаме ки худаш пулдор шуду сарватманд шуду баъд худаш хоҳише ана ёрдам кардан пайдо кард ана ҳамон вақт бояд ки ёрдам кунад мана мисол гӯем ки шумо ҳозир ҳамин доред 100 000 рубл доред ё $10,000 доред ҳозир як кас ба ҳавай ёрдам мекунед ҳамин пул нест мешавад мебуравад дуруст барои ҳамон ҳозир шумо чӣ кор кардан доркор шумо ёрдам кунед ҳамон вақте ки якта дута сета бизнес созед ки даромадатон ҳар моҳ $10,000 бошад ҳар моҳ ақаллан $5,000 бошад агар ки даромадатон ҳар моҳ $10,000 бошад $1,000 ин ба ёрдам кунед $500 вай ба ёрдам кунед $2,000 ин ба ёрдам кунед $10,000 ягон кас ба ёрдам кунед шумо камбағал мешед не барои ҳамон ёрдама оянда ба мекунам гуфта ақиб партед мазмуни гапам фаҳмидед барои ҳамон ман шумо бояд ки ҳамин менталитети анамон бача ёд гирем вақте ки ман ҳамин философа фаҳмидам ман оби дидам буромад ман гуфтам ки ҳамин авлодама ман бояд ҳамин чиза ёд диҳам фарзандтон ба бояд ёд диҳам чӣ ба ки ин беҳтарин семейный закон то есть як правилаи оиладорӣ беҳтарин
гуфт ки оила мо ба ҳамин хел ки то худи одам тавоно нашаду сер нашаду пулдор нашавад, худаш сар накунад ёрдам кардана, ягон кас пешаш намебиёд ки пул дид. баъд худат ки сар кардии додана, ин беҳтарин чӣ? чиба ки ту уже чашмаи пур ҳастӣ, чашмаке пур шуд, ҳамин чашмаке пур шуд, баъд об рехтаам мегирад аз гирдаш. ту ҳама мехел даромади доимо ки пайдо шуд, баъд ёрдам карданги, баъд тамоми хештабор ба ёрдам кун, ҳама ёру рафиқат ба ёрдам кун, падару модар ба беҳтарин зиндагӣ ташкил кун, фарзандат ба беҳтарин хона хар, беҳтарин сайёҳӣ бабар, беҳтарин ҷои дунё нишон те, беҳтарин маълумот те. чиба ки доимо даромадат ҳаст, ранге ки дарахте ки доимо мева дода меистад. фаҳмидед? ин беҳтарин чизе ки шумо бояд фаҳмед. барои ҳамон ман гумон мекунам ки ин беадолатӣ хуб не, вақте ки шумо ҳамақа азоб кашиду, вай бекорхуҷа бекор гардаду, шумо пули шумо гираду қарза шуде, пули шумо гираду хатоиҳоша ислоҳ кунаду, бо ҳавай карда гаштан шумо азобаша кашида кардед. ин нағз не. баъзе саволото ҳаст ки дар як ҳафта 2 маротиба шавад ҳамин чашмаи умед. ҳамватанои азиз, дар як ҳафта 2 маротиба мо кардан наметонем. чӣ ба? шумо медонед ки барои чӣ ҳамин худованд бинед як методе ки бақувват дорад барои ислом, барои тарбия кардан. худованд сохтаги система. мусулмоно ҳар ҳафта як бор намози ҷумъа ба мерад, евро ҳар рӯзи шанбе мерад, христиано ҳар рӯзи якшанбе, як ҳафта ба як бор барои имона бақувват кардан. ҳамон чизе мумкин шумо фаҳмидагиед, ҳамон чизе ки домулло мегӯяд мумкин хондагӣ ҳастед, мумкин падару модаратон гуфтагӣ аст, неки ҳамон чизе мумкин худатонам хондан тавонед гирифта хондагӣ ҳастед, неки вақте ки онҷо меред имонатон бақувват мешавад. агар чиба ки одам гунаҳгор аст, одам фаромӯшхотир аст, калимаи инсон ин фаромӯшхотирӣ аст, барои ма хотираш мебарорад, ҳар ин стабил надия, ҳар ҳафта асрҳои аср ҳамин кор шуда омадааст. 2000 сол, 1500 сол рафта истодааст. ману шумо ин чизе фаҳмиданам дар кор. як ҳафта ба 2 маротиба мо кардан наметавонем, чиба ки майнаи сари шумо ҳазм кардан наметавонад. мақсади мо ин нест ки шумо ранги папугай, ранги ҳамин диктофон, о ман фаҳмидам, о ман ҳамин хел будааст. не, шумо бояд ки суханои мана гирифта ҳаётатон ба тасдиқ кунед, амал кунед, баъд коратон пеш мерад. аз гуфтагои ман ҳамтун то есть гуфтагои ман барои одаме ки намефаҳмад ҳамтун гаппанд, неки барои одаме ки мехоҳад ки ҳаёташа дигар кунад, ино як роҳи беҳтарин, як доруи беҳтарин, ин аз пул қимата ин гуфтагои ман. барои ҳамон шумо ина гирифта амал кунед, хеле фоидааш мебинад. ҳар ҳафта як маротиба, хоб дар муддати 1 сол анакун, дар муддати 1 сол мана гӯш кунед. кадомаетон ки дидед ки як ҳафта ба камтару шумо баъзе шумо нигоҳ кунед, ман чӣ хел карда истодам, ман аз худи фундамент сар карда аста тарбия карда рафта истодам халқа мо ба аз худи пастарин чӣ барои тафаккуру фаҳмиши халқи мо дигар кардан. мо бояд дигар шавем. чӣ ба мо бояд дигар шавем? мо бояд действительно дигар шавем. нигоҳ кунед, я ҳамимрӯза ҳаёти падару модарамо, ҳаёти фарзандомо, ҳаёти миллатамо, ҳамимрӯза шароити зиндагӣ шумо ба маъқул, агар маъқул набошад, шумо хоҳед ки сифати зиндагӣ дигартар шавад, рафтора дигар кардан дар кор. чунки ки имрӯза ин натиҷа, барои натиҷа дигар кардан, рафтора дигар кардан дар кор. барои рафтора дигар кардан, нуқтаи назара дигар кардан дар кор. барои нуқтаи назара дигар кардан, тафаккура дигар кардан, фаҳмиша, фикра. барои ҳамон ман гумон мекунам ки ману шумо дигар шудамо дар кор. ман бояд дигар шавам. ман 22 сол дар дигар давлатҳо дарс додам. ҳар хостам ки миллати тоҷика муаррифӣ кунам дар байни давлатҳои дигар. неки ман якта ки будам кам буд. ҳар боре ки граница мегузаштам медидам ки фарзандҳои тоҷика дар кӯча дошта азоб метиҳанд, қаторшон кардаган автобус фуроварда, ҳар якташ сумкаш пешаш ба кушодаги зарф узригаш берун, ранги турма ба медарод ку оби дидам мебаромад. ман гумон мекардам ки ман гашта миллати тоҷика муаррифӣ карда истодиам. бале ман ин кора мекардам. анаку ман дигар шудам. ман хулоса ба омадам ки не, ман лӯши миллатама худ ёд метиҳам ва худаша муаррифӣ кунад. вақте ки якта мана дид давлато, бисёро бовар намекарданд ки ман тоҷикам. вақте ки баро ман мекунам, мефтан и ақле не. анакун, вақте ки 1000 та ман бар ин тоҷика дид, бовар кардан мекард ки тоҷикҳо шакли тавоно ҳастанд. дар ҳамин 20-25 соли охир сифати маълумоти олӣ, сифати маълумоти миёнавӣ, сифати фаҳмиши мардуми мо пас ба бо рафт. фақат кори сиёҳ ба мо
ҳаракат карда истодем. Барои ҳамақа мо дигар кардана мо дар кор, ҳамин вая дигар кардана мо дар кор. хоб ман дигар шудам, ман омадам Тоҷикистон, ба дигар ҷо бизнес мекардам, Тоҷикистон бизнес карда истодем. ҳамин ҷо омада ҳиссагузорӣ карданам барои халқи мо, барои тафаккури халқи мо дигар шудан. ман хонаи дониш сохта истодем. худо хад 100 та хонаи дониш ман мехоҳам созам. ин беҳад ба мардуми мо фоидаш мерасад. ман шумо манаи суратҳо нигоҳ кунед, диловарҷон, ҳамин суратҳои ман мондагӣ ман дар ҳамин ҷо монед. албатта ман ҳамин хонаи дониш ки ман ҳозир карда истодем, ман бинед тамоми гӯшаҳои канори Тоҷикистон барои тафаккуру фаҳмиши мардуми мо дигар шуданаш. ҳар як районо ба ҳар як марказҳои вилоятӣ ба ҳар як шаҳр ба шумо ки ҳиссагузор бошед, хоҳед ки халқи мо ёрдам кунед, биед қабати ман байстед, ба халқи мо ёрдам кунед, аз дур гам назанед. духтур бояд дигар шавад, духтур бояд дигар хел табобат кунад, сиёсатмадор бояд дигар шавад, дигар хел кора барад. агар ки ҳамин коғази ягона 10 рӯз ба мекард, 1 рӯз ба 2 рӯз ба кунад. деҳқон бояд дигар хел кор кунад, ранги пеши бобоки додоги муфта нашинад ва дигар хел кор кунад. деҳқон бояд технология ёд гирад. ҳосили меҳнати ҷисмонӣ, ҳосили меҳнати ақлия корфармони ёд гирад. деҳқон муаллим бояд дигар хел дарс диҳад, муаллим бояд меҳнат кунад, ранги папугай тайёр накунад, диктофон тайёр накунад, фарзандҳои тарбия кунад ки шогирдҳои тарбия кунад ки лаёқати фикрона дошта бошад. шумо бояд дигар шавед, шумо бояд дигар шавед, мо бояд ки ҳама мо дигар шавем. мо бояд ки дигар нагӯем ки давлати мо ба намешад кор кардан, налог қимат аст, давлата гунаҳгор, одама гунаҳгор, ҳамсоя гунаҳгор, хешто ин кард. мана шумо бояд дигар шавем. меҳри мо бояд дигар шавад, нигоҳи мо бояд дигар шавад, ҳам нисбати ояндаамон, ҳам нисбати давлатамон, ҳам нисбати фарзандҳои худамон мо бояд дигар шавем. ҳамон чӣ хеле ки пештар тарбия мекардед фарзанда, ин хел дигар бояд накунем. ман шумо бояд фарзанде тарбия кунем ки рӯҳонаш кушода, худаш ба бовариш зиёд, ақлаш бузург. мо бояд ин хел фарзанд тарбия кунем ки ҳавас дорад барои муваффақ шудан. мо бояд фарзанд тарбия накунем ки марди кор шавад. мо бояд ки нисбати занамо нигоҳамо дигар шавад. мо бояд занамо дигар назанем. чунки ки мадрасаи фарзанд модарашай, мадрасаи фарзанд модарашай. агар ки зани шумо беҳунар аст, зани шумо ақлаш кӯтоҳ аст, зани шумо дар фикраш фақат сериалу гапҳои кӯчаи тӯи кӯча аст, ва чӣ хел фарзанд ба шумо тарбия мекунад? шумо доим дар кӯча ҳастед, доимо кор карда мегардед. ману шумо бояд дигар шавем. мо бояд аз худамон сар кунем. ҳамон ҷамъияте ки ману шумо орзу дорем, мо бояд ки ҳамон ҷамъияте ки умед дорему орзу дорем, бояд ки худамо ҳамин хел аввал шахсият шавем. мо бояд миллат шавем. мо бояд шаҳрванди Тоҷикистон шавем. ин чӣ гуфта гап? ҳамон ваҳдат фақат калима ба намонад, ва дар дили мо бояд пайдо шад. мо ҳозирам миллати бақувват нестем. мо ҳозирам пурра миллат гуфтам ба гумон мекунам ки шубҳанок аст. чӣ ба? чунки ҳозирам дар таги дили мо, дар қаъри майнаи сари мо аст ки ту кулобӣ, ту дангарагӣ, ту лелнуботӣ, ту яғнобӣ, ту айнагӣ, ту ғармӣ. барои ҳамон гуҷои ба ҳамин шиштагӣ аст. аз қадимул айёми мо падару модарамо ҳамин хатоя кардан, бобоҳомо ҳамин хатоя кардан. ҳамин азобаша ману шумо кашида истодем. ману шумо бояд фарзандҳомо ба ин хатоя намонем гузашта. мо бояд миллат шавем. аз миллатам боз зиёдтар шавему, мо бояд шаҳрванд шавем. сарфи назар ки зиндагӣ мекунад дар Тоҷикистон, вай шаҳрванди Тоҷикистон аст, вай дастгирӣ кунем, вай кадр шавад. дигар миллатҳом омаду рафташ зиёд шавад дар Тоҷикистон. дигар миллатҳо ки омаду рафташ зиёд шуд, культураи мо бо ба қувват шудан мегирад, бо мо ба пешрафтан мегирад. ин беҳад зарур аст бародаро. барои ҳамон шумо ман пурсидед, ман гуфтанам, ману шумо бояд дигар шавем. канали русии ман ҳаст, Международный центр развития человека само, дар омада дидан гиред. канали тоҷикии ман само хуҷанд, дар омада дидан гиред. зиёд аз 600 та видеоай, ба қувват видеоай русия фаҳмед, дар омада гӯш кардан гиред. пеш ба мебаровед, бо тез мешавад ҳаракататон, бо хубтар мешавад. хоб дигар чизе ки ба шумо ҳамаатон гуфтанам, баъзе бародаромо навистанд ки бародари азиз, ақаллан намоз хон гуфта як бор гап занед, ҳамин фақат пул гуфта гап мезанед, шумо ҳамин пулатона мебаред ме ахирататон ба?
шумо ба ҳамин пул аз азоби қабр шумо раҳо мекунад ме? Ман хеле як дута комментарҳо ҳамин хеле ҳаст. Бародари азизам, ҳамин шумо агар дар дарси химия равед, шумо муаллими химия мегӯед ки ту як бор дар бораи математика гап зан, чиқо мекунӣ фақат химия гуфта? дуруст? мехел намегӯед ку. бародари азизам, дар бораи дин, дар бораи намозхонӣ ҳаст домулоҳо, ҳаст мачит, ҳаст дигар канали ман барои муваффақ шудан. фаҳмида истодед? ҳозир ҳамин баромаде ки ман карда истодиам, ин хуб нест ки шумо моя муқоиса кунед ва ё қатъи. ин тамоман хубӣ надорад. ранги сабз ба худаш дар кор, ранги сурх ба ҷои худаш аст, ҳама чӣ ба ҷои худаш аст. ана оне ки ман мегӯям ки намозхонадиёне, ман ҳазорҳо бор мегӯям, не ки агар шумо тонед ки гӯш кардан мефаҳмед гапи мана. Он чизе ки аз азоби қабр пул мана халос мекунад, сарвата он дунё бурдан мешавад ё не? ман ҷавобаша мегӯям. бойгарии асосии инсон ҳамон чизе аст ки ҳамроҳаш метавонад барад. ман мебарам. одами баақл бойгариша худаш метавонад бурдан. чӣ хел? нигоҳ кунед. иншоаллоҳ худо насиб карда буд ман мебарам. ман оз нишон метавонам. шумо чӣ хел? шумо метавонед ки бойгаritона баред. бойгарии асосӣ ана ҳамонест ки шумо ҳамроҳатон мебаред вай дунёба. нигоҳ кунед. дута одам, мо дута одам мегирем. дута одам. якташ, мана дута одам. мана ду одам мегирем. мана. хоб? нигоҳ кунед. дута одам. инаш камбағал аст, инаш сарватманд аст. хоб? камбағал надорад. худаш муҳтоҷ аст, худаш муҳтоҷманд аст, худаш қарздор аст, худаш ҳамин зиндагиша ба зур барад, хуб аст. хоб? ҳамин худаги. ана ин одамаш сарватманд аст. ин ҳам намозхон аст, ин ҳам боимон аст. ягон ҷоба нест ки агар шумо сарватманд шед беимон мешед. ки гуфт шумо ин гапа? ҳамин шейхҳои араб ҳамаш беимон аст ме? ки гуфт ин гапа шумо ба? ана кун. агар ки мана ин мардуми одами сарватманд дасти саҳеҳ дошта бошаду, мана мисол зиёдтари мулкаша хайриёт ба расход кунад, барои баракати ин дунёи охираташ расход кунад, созад, ҳамон пулаша дуруст истифода барад. мана мисол пуле ки кор мекунад, балисо созад, мактабҳо созад, пуле ки кор мекунад, дасти як камбағала гирад, масҷидҳо созад, як беваи бечорагон ба ёрдам кунад. ана ҳамон хароҷоте ки берун аз худаш кардагӣ аст барои халқ, ана ҳавай бойгарест ки ҳамроҳаш мебарад. иншоаллоҳ. ана ҳавай бойгарии асосӣ ҳаст. фаҳмидед? як ҷо ба як оби нӯшокӣ барорад, як ҷо ба як роҳ кунад, як ҷо ба як ободӣ кунад, коре кунад ки ҳамин пули чизе ки кор кардагӣ аст ин дунё ҳамаша ба фоидаи халқ истифода кунад то рӯзе ки зинда ҳай. илме ки шумо ба худо додааст, илма халқ ба тиед. пуле ки шумо додааст, халқ ба тиед. вақте ки шумо додааст, халқ ба расход кунед. аста худо хоҳад ин дунётонам обод мешавад, охирататонам обод мешавад. як хатоие ки бисёр мардум ба сараш ба ҳаст, ин чӣ? камбағал ҷаннат бемерад, бой дӯзах бемерад. ин гапа ки гуфт шумо ба? кадом ҳадис ман ба далел, ман ба исбот кунед ин гапа? ягон ҷо ба ин гап нест. ман 12 солагим 5 вақта намозам. манам ҳамон шариата хондагиам. ҳам ҷиҳати илмии мусулмонӣ ман хондагӣ, ҳам ҷиҳати илмии наука. фаҳмидистед? барои ҳамон бародари азизам, ин фикри диққат карда анализ карда буред, мефаҳмед? барои ҳамон одаме ин гап хато вақте ки шумо муқоиса мекунед علم این دنیا علم آخرت با برای همون ربنا آتینا فی دنیا حسنه میگن و فی الاخرت حسنه. این دنیا با هم ته، اون دنیا با هم ته. این دنیا با ته که اون دنیا ما سازم. این دنیا با پروردگار سلامتی نتیات هیچ کار کردن نمیشد. این دنیا با پروردگار عقل نتیات اون دنیا با هیچ کار کردن نمیتوید. برای همون حرکت کنید که اینش هم شود و هشم. بایگری اساسی همون چیزی است که همراهتون میبره. از چیز شما همراهتون میبرید خیر و صداقتی کردگیتونه. ماشین تو میماند، خانی کردگی تو میماند،
мактаб сохтед, вай то рӯзи вай рафта истодааст. Масҷид сохтед, вай рафта истодааст. Роҳ сохтед, рафта истодааст. Шумо мурда бурафтед, неки вай сабобаш рафта истодааст. Дидед? Бойгариам роҳаш ёфта бурдан метавонед. Агар ки шумо ҳамон хел ният карда меҳнат кунед, ҳамон чӣ мешад. Иншоаллоҳ ки мешад. ҳамина фикраша кардану мо дар кор. вақте ки ману шумо мегӯем ки не ин хел камбағалмонӣ ва беҳтар аст, худо медонад пага чӣ мешад, одам ҳаракат намекунад ки ҳаёташа дигар кунад. гумон мекунад ки ин хай мешад дия. барои бародари азизам, дарсое ки ман дар бораи муваффақият гап мезанам, иноя муқоиса накунед вай дар соқати. Вай ба ҷои худаш. Агар дар бораи имону, дар бораи чӣ гум, дар бораи ислому, дар бораи намоз гӯед, ман як дарсое мегӯмтон ки не ки бародари азизам, ҳар як чӣ мақомаш аст. шумо ин чизам фаҳмед, инашам фаҳмед. ду даст қати осон ку, ду поча қати осон ку. ҳам дунётуна, ҳам ахирататуна. дар як дастатон қуръона доред, дар як дастатон технология доред. профессионал шавед. баъд кори ин дунётунам пеш мерад, кори ахирататунам иншоаллоҳ ки пеш мерад. парвардигор ки қабул кунад ҳар хайру садақататуна, рӯза намоза. ба сабаби ин гуфтаниам ки бародарои азизам, иди қурбон муборак ба ҳамаи шумо. илоҳи парвардигор ба сабаби ҳамин иди қурбон ҳамаи мушкиле ки дар рӯи замин омадааст, ин вабо моя ҳаммама холӣ кунад. парвардигор илоҳе ки халқи мо мусофирҳо ҷудо ҷамъ кунад. парвардигор илоҳе ки моя якдилу яктану якватан кунад, ки мо ҳамамо меҳрамо зиёд шавад якдигар ва дилсӯзи якдигарамо кунад. парвардигор илоҳи худованд бахшад ҳамаи хатогию камбудии ману шумо, хатогию камбудии падару модари мо бахшад, камбудии халқи мо бахшад, ки халқи мо ҳамаи сарсониҳо ҷамъ шавад. илоҳи парвардигор инсоф диҳад. инсоф диҳад ҳар як одаме ки болои дигар одам давлат дорад, ҳар як одаме ки роҳбар аст, ё ба инсоф диҳад. илоҳи парвардигор сабр диҳад ҳар як одаме ки имрӯз мушкилӣ дорад. илоҳи парвардигор шифо диҳад ҳар як одаме ки имрӯз дард дорад. имрӯз парвардигор илоҳи баракат диҳад ҳар як одаме ки ба ният нек кор карда истодааст. илоҳи ҳамаш ба парвардигор касбу кораш ба баракат диҳад. илоҳи худованд пеши кори ҳамин ману шумо кушод ки ману шумо меҳнат карда халқамо ба хизмат кунему, обод кунем. иди қурбон ба ҳамаи шумо муборак, ҳамватанои азизам. боб ҳаст саволое ки кадом бизнесҳо дар қишлоқҳо кардан мешавад, дар шаҳр осонтар ку бизнес кардан, дар қишлоқҳо қиинтар. ман мефаҳмам бародари азизам, дар бораи бизнес дар деҳаи ман гуфта ман барномам аст. деҳаи ман гуфта ҳамин хел барнома мебарод. ҳамина диққат кардаистед, дар ҳамин чашмаи умед деҳаи ман гуфта барнома мебарод. ман мефаҳмонам кадом бизнесҳо деҳа ба кардан беҳтару хубтар аст, чӣ хел карданаша, чӣ хел бозораша сохтанаша, чӣ кор кардана, ҳамина ман мегӯям. майлаш бораи ҳамон инам гӯш кардаистетон. баъд бо саволҳо ҳаст. бизнес дар Тоҷикистон. ман намисол камтар ман шаурма ёд гирифтам, ёки камтар продавец шудам, магазини хӯрока кор кардам, ёки камтар ман ҳозир кор карда истодам дар Россияю кафе ба кор карданам, рафта ҳамина ният дорам дар Тоҷикистон кушам, дилам ба зад мусофирӣ. ҳамин хел гапҳо ҳаст дар комментариҳо нависидаги ҳастетон. бизнес дар Тоҷикистон. ман бисёр намудҳое ки бизнесе ки дар оянда дар Тоҷикистон хеле хуб ба пеш меранд, иноам мегӯям. ман мефаҳмонам чӣ хел кадом бизнесо ба чақа шавед, кадом бизнеса кунед. аз ҳамин ваи мо биеду ҳаракат кунед ки аз ҳамин канали мо ба нависед набошаду. ман дар таги ҳамин ролик почтаи компания мо мемонам, мепурсам ки диловар шумонам. шумо амуно буромада нависиду китоби роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистонро ёбед ва хонед. то вақте ки ман дар бораи бизнес гап мезанам, вай китоба хонед. вай ба шумо сахт майнаи сари шумо тайёр мекунад. бо китобе яки денга ёфта хонед, ман ва пула беҳад зарур. ин китобо бояд шумо 7 бор 10 бор хонданатон дар кор. ин камаш ба ҳамин китобҳое ки ҳозир гуфтам беҳад зарур. тарзи фикронаи мардуми сарватманд камбағал беҳад зарур хонданатон якчанд маротиба. хоб ин беҳад зарур. агар ки шумо дар ҳақиқат хоҳед ки сифати ҳаётатон дигар шаду, шахсият дигар шаду, бизнес дигар шаду, ҳамин кора кардан дар кор. барои ҳамон вақте ки ман дарс гуфтам дар бораи кадом бизнеса Тоҷикистон ба карда мешавад, ки майнаи сари шумо тайёр бошад. ки нигоҳ кунед, одам чиз аст. аввал
калаш ба якта идея биёд 11 шубҳа мебиёд. 11 барои ҳамон қувваташ намерасад ки вай шубҳаҳо яктарафа кунад. Налог бисёр, конкуренсия бисёр, падару модар намемонанд, вақт намерасад, пул надорӣ, банкрот мешӣ. Ин гапҳо ҳамаҳо шубҳаай. барои ҳамон шумо дарунатон аввал ба қувват карданатон дар кор, пеш аз оне ки бизнес ба сар мекунед. ҳамин солдате ки ҷанг баравад, солдате тайёр набошад, якум ҳавай мемурад. бетаҷриба, беопыт, бе ягон чи солдат якум ҳавай мемурад. чунки вай намедонад чӣ хел ҷанг карданад. шумо ма мехел, вай бизнес мехелай барба. банкрот мешед якдам ба агар ки наомӯзед. анакун баъзе ҳамин дарсҳое ки ҳозир чашмаи умед бастанд, ман васият мекунам ки, рекомендовать мекунам ки 7 бор гӯш кунед ҳар як дарса ман. ҳам ту гӯш карда нашунед занги зрител калла зада зур будааст, хуб будааст нагӯед. ручкаи коғаза гирифт 6 нависед. таги ҳар як видео ба ман мегӯям ки бародарои азизам чизе фаҳмидед, аз 3 то 5 чизе гирифтагитона нависед. дуруст? ҳамин видео ба мегӯям ки аз 3 то 5 чиза навис. чӣ фаҳмидӣ? Анакун мехонам комментариҳо ба як кас ё ду кас ҳамин кора карданай. Значи дигаро ҳамон чӣ хеле ки ҳамон мимо ушаи ҳама чиза пропускат карда истодай, значи ҳаминам пропускат карданай. Таги вай ба фақат менависад хеле аъло, хеле зур, отлично. Бародарои азизам, ман муҳтоҷи таърифҳои шумо нестам. ман мехоҳам ки шумо профессионал шавед. барое ки профессионал шавед, рӯй гуфтагим кунед. Майлаш, мана мисол ҳозир дар таги ҳамин видеоам 3-4 чизе ки фаҳмидед ҳавай нависед. ё 2-3 чизе ки мекунед анавай нависед. амал ки ман бинам ки шумо уже майнаи саратон ба як структура пайдо шуда, як порядка пайдо шуда, уже ҳаракат сар шуд. анами чизо нависед. миннатдориам, ман хеле рози аз шумо. медонед беҳтарин миннатдории шумо барои ман чӣ? результати шумо, натиҷаи шумо. беҳтарин раҳмати шумо барои ман ҳамин аст ки як рӯз бедугӯед ки маълим, ман қарз буромадам, ман бизнес сохтам, ман ватан ба мехоҳам ки ин кора кунам, вай кора кунам, ҳамақа ободӣ кардам, ватан ба ҳамақа инвестисия овардам, ҳамақа дар ҷои корӣ сохтам. мана ин бари миннатдорӣ хубтар нест. натиҷаи шумо. ҳамватанои азизам, ҳамин рӯз қабати шаҳр қатиҳай карда рафтам ба як чанд ҳамту нигоҳам як кӯча баравам, таги 12 то 13 та букмекерски контор дидам. дар тамоми Тоҷикистон зиёда аз 2000 та букмекерски контор буда. зиёда аз 2000. чӣ ба магазини китоб ҳамақа нест. ҳамаги дар душанбе 2 магазини китобе медонед? ва майдак. дигарош канцеляран. хайм 5 та 10 та китоб дар мондагиш канцеляр ручка дафтара хеле мефурӯшад, талабои мактаб китобҳои мактабона мефурӯшад. Значит букмекерски контор ба талабот аст. китоб хондан ба не. ин мазмуни чиза дорад. чӣ ба букмекерски контора зиёд мешавад? чӣ ба ки значит фаҳмиши мардуми мо ки бемеҳнат даромад кардаанд, пули бедардимиён ёфтаанд, даромади бедардумиён. вай гумон мекунад ки ман даромади бедардумиён қати зиндагим пеш мерад. барои ҳамон чӣ ба ҳавай рафта даст мезанад. ман намедонам суханои ман шумо ба дард мекунад, суханои ман шумо ба тарбия мекунад, суханои ман шумо як ҳавасманд мекунад ё ки дилхас мекунад, вай кори шумо. неки ман медонам ки кадом хел инсон мерад орзу дорад ки казинои вай баравад, букмекерски контора ё ҳамин чизо ба. ҳама одаме ки ба ҷое ки як ҳунар омӯзаду даромад созад, хушаш намебиёд, ҳалол кор кардан ба хушаш намебиёд, пули бедардимиён ҳавасашай. шумо ман ба нишон тед як одама ки ақаллан дар ҳамин дунё, дар дунё журнали Форбс буромадааст аз играви автомат ё ки букмекерски контора ё ки ягон чи ё ки ягон бурд кардааст. нест. ана ҳамино натиҷаи фаҳмиши мардуми мо. худатон бисёратон дар муҳоҷират мана гӯш карда истодед. ягон ҷо ба дидед ки пули бедардумиён ҳаст? падару модаратон ягон бир пули бедардумиён ёфтагӣ аст дар дунё? ман бовар намекунам.
нест. ман ягон чи против вай бачаҳо надорам ки бачаҳое ки ҳамин хел бизнес ташкил кардаянд, лекин ман против ҳастам ки халқи ман ҳаромхӯр нашавад, халқи ман ҳилагар нашавад. ман мехоҳам ки шумо кори беҳтара ёд гирифтана ёд гиред, кори хуба ёд гиред, ҳунарманд шавед. то ҳунарманд нашавед, зиндагитон дигар намешавад. як коре кунед ки дигаргунӣ биёред дар ҳаёт. ҳамватанони азизи гиромӣ, аз хотиратон набарорад. албатта ҳамин рубрикаи мо, ҳамин барномаи чашмаи умед ё рафиқатон ба нишон диҳед. дар дарсҳои оянда ман дигар чизҳо мегӯям. дар дарси оянда гап мезанам чӣ тавр касбро интихоб кардан. чунки ман дидастам ки халқи бисёре, халқи мо ҳамин лиш би лиш бирафта хонамдия, лиш би лиш бирафта хонданаш дар кор, неки кӣ мешад, чӣ мешад, ҳеҷ ки намедонад. даври союз ба 30,000 студент, 40,000 студент будааст Тоҷикистон, ҳозир таки 200,000 студент як сол баъд. ҳамин куҷо кор мекунад, чӣ кор мекунад, ҳеҷ маълум не. куҷо мерад? ҳазорҳо таможни, ҳамаги 10 пости таможни бошад Тоҷикистон мумкин. иққа таможни куҷо кор мекунад, намедонам. дар дарси оянда ман гап мезанам дар бораи интихоби касб. хуб, ҳамватанони азиз, ман ҳамаи комментарияи шумо мехонам. албатта комментарияи худатонро монед. албатта. то боздид, зинда бошед.